салом дӯстони канали Шермардон, ба канали мо хуш омадед. мо кӯшиш мекунем беҳтарин хабарҳоро аз ММА пешкашатон кунем. барои пешрафти мо дар канал обуна шавед ва дар ҳамин видео лайк монед. раҳмат бурад. Тоҷикистон ва Қазоқистон. ба фикри шумо камарбанд дар Қазоқистон мемонад ё ба Тоҷикистон меояд? 1x букмейкери боваринок. нафароне ки аз бозиҳои варзишӣ маблағ кор мекунед, дӯстони мо аз 1x барои шумо коэффициентҳои баландро пешниҳод мекунанд. бояд гуфт ки ҳангоми регистрация бо промокоди Шермардон букмейкер ба шумо бонуси калонро ҳангоми пур кардани балансатон пешниҳод мекунад. силка барои бозӣ дар комментария. муҳорибаи қаҳрамоние ки дербоз интизораш будем. Фаридун Одилов ва Даурен Эрмеков дар вазни миёна барои камарбанд бо ҳам қувозмоӣ хоҳанд кард. ташкилкунандаи ин муҳориба барои камарбанд турнири EGLFC 51 мебошад ки баҳори гузашта дар муҳориба барои камарбанд бо Фаридун Одилов дар ҷои Александр бояд Даурен Эрмеков мебаромад, аммо ин вохӯрӣ барпо нашуд. акнун Даурен барои ба даст овардани камарбанд баргашт. ҷанговари қазоқ моҳи июл камарбанди муваққатии ин лигаро бо шикаст додани ҷанговари боқувват ва сухандон Ғамзат Хирмагомедов ба даст оварда буд ва пас аз ин ғолибият Эрмеков гуфт ки ба ӯ камарбанди қаҳрамонии ҳақиқии ин лина лозим аст ки ӯро бояд аз Фаридун Одилов гирад. номзади камарбанд қариб 1 сол мешавад дар қафас нест. 10 декабри соли 2021 дар раунди якум тавонист варзишгари испаниёгии Энок Солвес Торресро шикаст диҳад ва ӯ ин камарбандро ба ҳеҷ кас додани нест. дар яке аз суҳбатҳояш Фаридун гуфт ки 10 декабр мо Эрмековро шикаст медиҳем. мо махсус ин муҳорибаро дар Қазоқистон интизор кардам. ба ман писанд аст вақте ки ҳама зал зидди ма ҳастанд. мо бошем ба ин варзишгари тоҷик муваффақиятро орзу мекунем ва барои дастгирии ин варзишгарамон ҳама каса дар комментария Фаридун ба пеш нависед. ин буд видеои мо дӯстон. хайр, то хабарҳои навбатӣ.